наврӯзи фархундаро сокинон ва хонандагони муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумии ҷамоати деҳоти ба номи Мирзоризои шаҳри Ҳисор бо шукӯҳу шаомати хоса таҷлил намуданд. намояндагони мақомоти иҷроияи ҳукумати давлатӣ зимни табрикоти хеш қайд намуданд, ки наврӯз фасли фараҳмандӣ, ибтидои бедоршавии табиат, рамзи ғолибияти равшанӣ бар торикӣ ва гармӣ ба сардиҳо мебошад. дар ҳақиқат сокинони меҳнатқарини деҳаҳои тобеи ҷамоат чун дигар мардуми кишвар бо самимияти хоса ва ифтихор аз фарҳанги бою қадима ҷашни наврӯзи байналмилалиро бо риояи тамоми суннатҳояш дар сатҳи баланди фарҳангӣ истиқбол гирифтанд. наврӯз яке аз ҷашнҳои қадимтарини тоҷикон ба ҳисоб рафта, рамзи он аз ҳафсин ва ҳафшин иборат мебошад ва бо ташаббускоронаи пешвои миллат, асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон наврӯз ҷаҳонӣ шуд ва дар дигар халқатҳои миллатҳо наврӯзро бо ҳар забон ном мебаранд. ва мо гулдухтарони тоҷик дар наврӯз яъне либоси нав ба бар карда, яъне дастархони идона меорастем. ҳамчунин дар ин рӯз ҳунарҳои дастии занону духтарони чирадасти сокинони ин гӯшаи кишвар аз қабили кашидадӯзию бофандагӣ ва ороишоти занона ба чорабинии имрӯза зебову зинати дигар бахшид. наврӯз таҷассумгари арзишҳои волои инсонию ахлоқӣ мебошад. бо мақсади боз ҳам болидарӯҳии сокинон, ҳунармандони ҷавону умедбахш ва шинохтаи кишвар даъват шуда буданд, ки баромади барномаҳои ҷолиб ва бо савту навои дилошуби хеш базми идонаро таровати дигар бахшанд. наврӯз пирӣ надорад, он ҳамеша ҷавон асту ҷавон боқӣ мемонад. ҳикматаш дар он аст, ки торикиро равшан месозад, сардиро ба гармӣ табдил медиҳад ва зебоиҳои табиатро дубора эҳна менамояд. дар аввали наврӯз бобои деҳқон ба сари замин рафта, хоки нарму гарми онро гирифта дар кафи меҳ мефишорад. мо имрӯз тасмим гирифтем, ки маъмурияти муассиса бо дастгирии ҷамоати деҳоти Дурбат ва мақомоти иҷроияи давлатии шаҳри Ҳисор дар муассиса ҷашни байналмилалии Наврӯзро истиқбол гирем. дар ҷашни Наврӯз, чуноне ки шумо худ шоҳид гаштед, ҳунарҳои мардумӣ ва аз қабили пухтани таомҳои миллӣ пешкаш гардонида шуд ва мо шукрона аз он мекунем, ки имрӯз дар як ватани обод, дар як ватани соҳиби истиқлол, дар як муҳити орому тинч зиндагонӣ карда истодем. бояд гуфт, ки таҷлили ҷашни наврӯзӣ дар шаҳру деҳоти Ҳисор бо риояи суннатҳои хоси аҷдодӣ ва баргузории маъракаҳои хайрхоҳона ҳанӯз идома дорад. гузориши соҳибнур Абдурасулов, Хуршед Алимов аз шаҳри Ҳисор барои барномаи иттилоъоти Навид.